25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи умараки деҳоти қалъаи Хумби ноҳияи Дарвоз комплекси агросаноатии фермаи чорвопарварӣ аз ҷумла бузи ширдеҳ, харгӯшпарварӣ ва коргоҳи коркарди маҳсулоти шириро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Комплекси агросаноатӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст дар заминаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологияи ноҳияи Дарвоз дар масоҳати 0.5 гектар бунёд гардидааст. арзиши лоиҳавии комплекси агросаноатӣ 4 миллиону 500 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст фермаи бузи ширдеҳро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд, ки фермаи бузи ширдеҳ барои 140 сар пешбинӣ гардидааст. ҳоло дар фермаи мазкур 92 сар бузи ширдеҳ аз Беларус ва ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд дастрас шуда парвариш меёбад. иқтидори фермаи мазкур 72 тонна шир дар як сол ва истеҳсоли маҳсулоти гӯштӣ мебошад. баробари ба фаъолият оғоз кардани он 10 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардид. این انشاءاتی که در یک مدت بسیار کوتاه محدود هم بنیاد بشد این عمارت و هم این چهارراه کشانده آورده شد و هم کارخانه کارکرد ساخته شد و اون کارخانه به کار درآمد. البته شیر استحصال می شود و این شیر کارکرد می شود، پنیر می شود، یogurt می شود، قایماق می شود، بسته‌بندی می شود و این چیز خوب در این منطقه یک پدیده نو است. ما انتخاب کردیم اون بوز سفیدی که از ذات زعنینی است، از شویسریا ذات شویسری است ولی در روسیه مطابق شده است. اون ما آوردیم. اون میتواند که تا 4-5 لیتر شیر بدهد. در قسمت بالای ما 5 کیلومتر یک زمینای وسیع هستند. خیلی زمینای خوبند. با نظرگیری این که ما میتونیم در اونجا زمینه خوراک چهارراه را آماده کردن، ما این بنیاد کردیم در اینجا. وقتی که در این چهارراه داری، اگر که خوراک چهارراه از خودت استحصال نکنی، اگر حتی همون کنسنترات کمیکال از خودت استحصال نکنی، او در شیر تاثیر میکند. بعد دیگر همی که مردم بسیار چی میکنن، مثلا در موضوع همین مال شیری مال میده، این نه فقط برای خوراک یک غذا است، این دوا است. شیری همون بوز سفیدی که حال زنین است، این اگر طفل او را بخورد هیچ فرقی بین او مادرش نیست. ببینید که چقدر تفاوت است اگر این کارا ما بکنیم. نیت ما همین است که در سیم نسل ما باید کاری بکنیم که این از این سیم نسلش بگیریم و در سیم نسل او دیگر با همین شرایط مطابق می شود. دیگه به هر بیماری و به هر گرما و سرما دیگر اونقدر مشکل پیش نمیاد. фермаи бузи ширдеҳ бо таҷҳизоти технологии пешрафтаи инноватсионӣ муҷаҳҳаз гардидааст. таҷҳизоти технологии обу ғизодиҳӣ, профилактика ва тарбияи бадани чорво, тозакунии иншоот ва таҷҳизоти ширҷӯшӣ истеҳсоли Италия ва ҷумҳурии мардумии Чин мебошанд. ҳамзамон президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар комплекси агросаноатӣ аз раванди парвариши харгӯш дидан намуданд. мавриди зикр аст, ки дар таркиби гӯшти харгӯш миқдори зиёди сафеда мавҷуд буда, он болаззат ва парҳезӣ мебошад. дар фермаи мазкур 100 харгӯши зоти фаронсавии хикол аз ҷумҳурии Фаронса ворид гардидааст, ки он зоти гӯштии сернасл мебошад. роҳандозии харгӯшпарварӣ дар комплекси агросаноатии мазкур дар доираи татбиқи барномаи рушди соҳаи харгӯшпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 амалӣ гардида, барои таъмини аҳолӣ бо гӯшти парҳезӣ ва густариш додани ин соҳаи сердаромади кишоварзӣ замина мегузорад. ҳоло мо дар ноҳияи Дарвоз дар фермаи Вамар Milk Farm қарор дорем, ки инҷа ширҳои бузӣ парвариш мекунам. ғайр аз шири бузӣ боз мо тасмим гирифтем, ки харгӯшпарвариро низ ба роҳ монем. аз Франсия мо 100 адад харгӯши зоти хикол ворид кардем, ки бо мақсаде ки зиёд карда ба аҳолӣ тақсим кунем. ғайр аз хикол боз мо харгӯшҳои франсузский баранам овардем. франсузский баран барои он мегӯянд, ки гӯшҳои вай харгӯшҳои хеле ғалтидагӣ аст, ба гӯспанд каме монанд аст. барои аз ҳамин сабаб вай франсузский баран мегӯянд. вай бо ҳам гӯшти асту бо ҳам зебо аст, ҳар ранга мешавад. бисёртар ба зоти гӯшти хикол аҳамият додем. ин зоти гӯшти аст, дар як сол 6-7 маротиба насл медиҳад. дар як таваллуд карданаш аз 10 то 18 та таваллуд мекунад. яке имконияти 10-12 та калон карданро дорад. вазни зиндааш 2.5 кило 90 рӯзаш 3.5 килограмм мешавад. а гӯшт аз 1 килограмму 200 грамм то 200 гӯшт медиҳад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба ворид намудани зотҳои нави сермаҳсули харгӯш ба роҳ мондани технологияи интенсивии парвариши он ва зиёд кардани муоинаи қиматбаҳои харгӯш дар кишвар дастуру супоришҳо доданд. дар ҳамин мавзеъ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳи коркарди маҳсулоти шириро
мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки коргоҳи коркарди маҳсулоти ширӣ ашёи хомро аз фермаи бузи ширдеҳи комплекси агросаноатӣ дастрас намуда номгӯи зиёди маҳсулот ба монанди панир, ҷурғот, сметана, шир, қаймоқро бо риояи талаботи стандартӣ ва сифати баланд истеҳсол менамояд. истеҳсоли панир аз шири буз дар асоси усулҳои итолиявӣ ба роҳ монда шудааст. тавре зикр гардид аз нигоҳи илми тиб истеъмоли шири буз ва маҳсулоти ширӣ аз он ба организми инсон манфиатбахш мебошад. дар коргоҳи мазкур 7 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. комплекси агросаноатии фермаи чорвопарварӣ аз ҷумла бузи ширдеҳ, харгӯшпарварӣ ва коргоҳи коркарди маҳсулоти ширӣ бо мақсади таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул ки аз стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 манша мегирад, бунёд гардида баҳри таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати гӯштию ширӣ ва аз лиҳози экологӣ тоза фаъолият менамояд.